баъзан вақт волидон ба хондану тарбияи фарзандон аҳамият намедиҳанд. ба кори хона овора шуда ҳатто намехоҳанд бо фарзандашон дарс тайёр кунанд. аммо рӯзе ки фарзандашон баҳои ғайриқаноатбахш гирифт, волидон аз он афсӯс мехӯранд ки дар ин масъала ҷиддӣ муносибат накарданд ва агар огоҳ мешуданд ҳатман аз пайи ислоҳаш мегардиданд. хонандагоне ки таҳти назорати волидайн қарор доранду робитаашон бо мактабу омӯзгор қавӣ аст, ҳамеша ба дарсҳо фаъол буда баҳои хуб низ мегиранд. ин волидайн аз давомоту баҳои фарзандон чӣ гуна огаҳ мешаванд? албатта тариқи барномаи Е-дониш. Е-дониш ин маҷмӯи иборат аз барномаҳои веб ва замимаи мобилӣ барои омӯзгорон, волидон ва хонандагон мебошад ки барои идоракунии раванди таълим дар муассисаҳои таҳсилоти миёна пешбинӣ гардидааст. имконияти дигари барнома ин пайгирии нишондиҳандаҳои таҳсили хонандагон ва муассисаи таълимӣ ба ҳисоб меравад. бо истифодаи барномаи мазкур робитаи волидайну омӯзгор барқарор карда мешавад. яъне маълумот бо истифодаи барномаи мазкур ройгон ва сари вақт ба волидайн ирсол мегардад. барои волидайн дар барномаи мазкур функсияи дигар муҳайё карда шудааст, то аз давомоти фарзандашон дар муассисаи таълимӣ сари вақт огаҳ шаванд. барномаи Е-дониш имконияти хуб барои ояндаи фарзанд. қобили тазаккур аст. пайвастшавӣ ва истифодаи барномаи мазкур ба пуррагӣ ройгон мебошад. барномаи Е-донишро аз Play Market ва App Store дастрас карда метавонед. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.